ما баъзан мешавем сару садоҳо ки кай истиқлолияти энергетикии мо аҳолӣ ду баробар зиёд шуд, истеъмолам ду баробар зиёд мешавад. хона сохта истодем, холодильник кондитсионер надоштем. ҳоло ягон хона бе кондитсионери бе холодильник нест. талаботам ду баробар се баробар зиёд аст. ин як шумораи корхонаҳои саноатӣ гуфтем, ҷойи корӣ инам бебарқ намешавад. албатта вазифаи ҳукумат давлат аст ҳарчи зудтар мо нерӯгоҳи барқи оби роғунро ба истифода диҳем. ҳамира гуфтани ҳастам ки нерӯгоҳи барқи оби роғун бисёр технологияи сохтмонаш мушкил аст, лекин имрӯз дар бунёди нерӯгоҳ қариб 17 000 сохтмончӣ кор мекунад, 3500 техника. як чизша шумо дарк кунед ки ғайри подстансияе ки вай дорад ва сад яъне худи платина, дигар ҳамаи иншоот дар зери замин аст. медонед чӣ қадар иқтидор? ман худам дар ҳайрат мондам баъзан ҳолатҳо вай мешудам ки оё мо метавонистем бунёд карда ё не. аз 17 000 99% сохтмончиёну кормандони инженер техникӣ ки дар нерӯгоҳ заҳмат кашида истоданд мутахассисон ва коргарони худи тоҷик аст. ин нерӯгоҳ барои 1 солу 2 сол нест, барои садсолаҳо. аз лиҳози дигар ки мо аз лиҳози технологӣ суръати онро тезонидани вайам наметавонем, чунки бояд вайрон накунем. агар камтар мутахассиси олими донишманд бошад, дарк мекунад, мефаҳмонад ки ин барои чӣ. чанд сол вай кардем? 7 сол маҷбур будем ки бо тамоми институтҳои байналмилалӣ кору фаъолият кунем ва бонки ҷаҳонӣ аз экспертизаи бетараф инро пешниҳод карда санҷида баромаданд ки ин лоиҳаро амалӣ кардан мумкин аст.